салом бинандагони хабардиҷӣ. Қонуни ҷадиди федералии Русия иҷозат медиҳад, ки хориҷиёни соҳиби манзили истиқоматӣ дар Русия ба хайси қабулкунандаи хориҷиёни дигар бошанд ва дар хонаашон регистратсия кунанд. Бар асоси ин қонун соҳибхонаҳои хориҷӣ метавонанд шаҳрвандони хориҷиро, ки дар манзилашон ба қайд гиранд. Санади мазкурро Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, ҳанӯз моҳи июни соли равон имзо карда буд. Инчунин тағйироти дахлдор ба қонуни Русия дар бораи сабти шаҳрвандони хориҷӣ ворид гардидааст. аз имрӯз афроди хориҷиё ё бешаҳрвандие, ки дар Русия манзили истиқоматӣ доранд, қонунан дар Русия ҳақ доранд хориҷию бешаҳрвандиҳои дигарро дар манзили зистишон ҷой диҳанду сабт кунанд. ғайр аз ин, қонуни нав иштирокдорони барномаи кӯчонидани ҳамватанон ба Русия ба аҳли оилаашонро аз худдадорӣ сабт дар ҷойи истиқомат ба муҳлати на зиёд аз 30 рӯз озод мекунад. хеле хуб шудааст, хеле хуб шудааст. шумо метавонед ҷураҳоятонро, хештаборатонро ҷиғ занед ва инҷо мебиёянд. ин як кори калон шудааст, дӯстони азиз. Путин тарафи тоҷико, узбеко. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед. хеле сол аз сол нақш шудааст. таранкара гиред, чира паспорти гражданствора. ояндаи зур дорад.